ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. иди қурбон дӯстони азиз барои ҳар яктаи шумо муборак боша. бароятон аз даргоҳи худованд тани сиҳат, умри дароз ва хушиҳои зиндагиро хоҳонам. чӣ нияте не ки дар дил доред ҷомаи амал гардад. ҳамеша сарбаланду хонаобод бошед. дар хонаводаи мову шумо ҳамеша файзу баракат бошад ва бардорои азиз чӣ муроди мақсаде дар дил доред ба муроди мақсадтон бирасен. омин. аллоҳу акбар. дӯстони азизам, ака мегзарем бо ба ҳамун хонаҳои арзон ки мисли ҳарвақта ма шумо дар ҳамин хонаҳои арзон реклама мекунам, бо ба ҳам хеле реклама да мегзарем да. касе дар канали ма то ҳозира меҳмоне бардорои азиз подписатсия кардагӣ нестен. дар канали ма чӣ хунам кнопкаи подписатсияра биҷихен. чили ки ягон каса намегаза ва ҳамун як дона лайки беплан бароям чақчақҳои мо биҷихен шероинар. касе моро дастгирӣ мекунад гапто надорум шероинар. дар ин авор велики фурӯшӣ ҳастай, ана мошини караван ҳастай, хонаҳои заминӣ ганда бисёр. ҳамин мухлиси хонаи заминӣ боши шеринар, тамошо ки видеора, ана квартира камтара ка ина пешакӣ мегумтон ки хай хулоса бардорои азиз мухлиси ма бошен. медонам ки то охири видеора ана тамошо мекунен. ман аз трени дорум надорум, медонам ки то охири видеора мара тамошо мекунен, дастгирӣ мекунен. ҳамун як дона лайки бепала бароям меҳнатҳои мо дареғ намедорем. гапто надорум шероинар, ҳамеша зинда бошен, сарбаланд бошен. хулоса ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсапи маро икунен. ана ки мерем устоста. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардани як компания хуба ба шумо тавсия метам. грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардоро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нарх бо маслиҳати ай бардоро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардоро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, мен бародаре десен дар шаҳри Бохтар бо хариду фурӯши телефонҳои мобилӣ машғулай. касе мисол нархи навои телефона фаҳмиданияй, дар якум комментария канали ҳами бародара закрепид мекунам. бидурен каналша тамошо кунен, нархи навои телефона бифаҳмен, ози худаш гап мезана бо. Салому алейкум бародар, афал фарӯз дар шаҳри Бохтар мебошем, дар телефон музор. Низ камакак телефони модели навай, каме ҳама мекунем. ҳама як дона лайк зухма бичкем бачак, дар панои худо бошем. Оз мо дар телефон музори шаҳри Бохтар мебинем. телефон музори кучаи Баъор мегам. Ина тамошо кунем. бардорои азизам, ака навора сар мекунем, ба қизиқ я 10 минутак иса гӯш кунен да шероинар. ҳами харидор бошен иса гӯш кунен. бардорои азиз, велосипеди фурӯшӣ арзони хоки сияҳ дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, ягон айб надора. мега балонош навай рамаш 100%, мақсад ягон ҷош сварка, мисол ягон каҷала паҷала шидагӣ нест. ҳамин чехи балон дора, рама дора, ҳамин себ дора. баъд бардорои азиз, и велосипед скоростной бидай. ин бланди пастира ку бемалол мефрои меброй озод мисол меброй мефроида ин бланди пастиёра скоростной. хехтон фаҳмиден. адрес бардоро шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа да бидай. нархша 1400 сомон мега. 1400 сомон. пули урусиқати 8500 рубл мешидай. айраси овардагиаша номерои телефонаш имо ватсап дора, занг бизанен велика бихарен. нархи зур неки. ана ака дӯстони азиз, мегзарем ба дiyum эълони имрӯза. бисёри бардоро мегӯянд ки аз ноҳияи Фархор хонаи арзон бимон. гап нест шероинар. ина марда горе хонара арзониша нигоҳ ки ва хонара хушрӯгиша нигоҳ ки. ин хонаи десем бардоро қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳаи Орион. деҳара номи пешинаш деҳаи Туғул бидай. бардорои азизам, 6 сотиқ заминда 3 дар хона қатъи кайлдорош кардагӣ, пок гиза ремон кардагӣ, фақат ҳамин медроя зиндагӣ мекунӣ. як хонаи бараки дигаам ба фикрам доштай, хайҷа мисол навистагӣ, бо занг мезанем мепарсен, як хонаи барак дора мега. ов свеч ҳастай ҳуҷҷатош 100%, аловхона, оғил, баня, ҳоҷатхона дора. чойлови ангурам доштай. бардорои азиз, гирди хона ба сменблок маҳками хушрӯ кардагӣ, дарвозаи қимат часпондагӣ ай. нарша 220 000 сомон мега, арзон мешава. пули урусиқати 1 345 000 рубл мешидай. номерои телефонаш имо ватсап дора, занг зада маълумоти бештара бигирен.
дӯстони азиз, касе ки аз ноҳияи Хӯросон хона ё замин дора, марҳамат на, килен наковен, килен дар таи фуктон истодагия бардруи азизам. Ина гӯш кинен. Як гапашкада ана хона ё замини арзон дар корай мехара аз ноҳияи Хӯросон боша бардруи азиз. Хӯросон ами тарафи уяли рай Қирған Душанбе ку ана ми тараф дар ноҳияи Хӯросон 4 сотиқ замин боша ё хона боша мехара срочни бардру ана дар корайша то 50 ё 70 ҳазор сомона боша мега. Пулаш нахдай. номерои расияша ина ватсап дора. марҳамат, касе ки замин ё хона дорен аз ноҳияи Хӯросон 50-70 ҳазор сомон да номерои телефонаш аст, занг бизанен, маслиҳат кинем. шери нароли видео наҳо сарши таксара биландмон ба қызиқ то охири видеора тамошо ки хаяк ягон чи маҳқулат мешава. ягон хонаи заминай бардуи азиз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, тарафи Чортут, лави раи Калон 700 метр дуртарай 2 сотиқ заминда 4 дар хонаи фасон кардагӣ кайлдор верантам дора. ремонти хона бардуи азиз миёнае мешава ки бидрои зиндагӣ кини овсвеч ҳастай ҳуҷҷатош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. гирди хона бардуи азиз покиза маҳкам кардагӣ, қариби хона да мактаб, магазин, масҷид наздик будай. хулосая точкаи зур да будай да хона бардуи азизам. нархша 500 ҳазор сомон мега. як нарха чӣ хел арзонай. 500 ҳазор сомон. ҳам пул мешид ҳози мехаридимаш да. пули урусӣ қати 3 миллион 98 ҳазор рубл мешидай. долларшам дар бар экран навистагим бардуи азизам. номерои тоҷикистоншам ҳастай, номерои россияшда имо ватсап дора. зангзда хонаи арзонай шаҳри Душанбе бихарен. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, тарафи Чортут. маълумотша дар бар экран навистагим. касе харидор бошем бардуи азиз, зангзда дига мисол дига маълумотоша аз соҳиби хона бипирсен. нархи зур неки. дӯстони азиз, як гапашкада квартира дар кор шидагиай срочни квартира харай ай ноҳияи ана Ҷолдини Румӣ, Калхозобод ё ана ноҳияи Рудакӣ, яъне ки Ленинский район, анами территориё мисол квартира касе ки дошта бошен, анами апашка харидорай то 130 ҳазор сомона ана мехара, квартира мехара бардуи азизам аз ноҳияи Ҷолдини Румӣ ва ноҳияи Рудакӣ. пулаш нахдай. номерои телефонаш имо ватсап дора. марҳамат бардуи азиз, касе ки квартира дошта бошен, инами апашкада муроҷиат кинен. дӯстони азизам, мегзарем ба 6 миллиони имрӯза. хаста набошен, лайкора фаромӯш накарда бошен ки гап надорам шеринар. раҳмат барои дастгиритон, раҳмат барои лайкотон, пешакӣ бугумтон. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи уяли Чорбоғ да будай 5 сотиқ заминда ду дар хона қати кайлдорош кардагӣ, баня дар друншай. чӣ хел зур, баня дар друнаш. ремонт миёнаи овсвеч ҳастай ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам дарвоза дора. берини хонада ошхона, ҳоҷатхонарам доштай. нархи хона бардуи азиз 200 ҳазор сомон. 200 ҳазор. нархи зур неки. ана пули урусӣ қати 1 миллион 218 ҳазор рубл мешидай. харидорои аниқ зангзда маълумоти бештара бигирен. ва бардуи азизам, ана мода камтар видео шароӣ кардагиай мисол ҳама ҷои хонара шумо бибинен. марҳамат, номерои телефонаш аст, имо ватсап ана дора. 200 ҳазор сомон, пули урусӣ қати 1 миллион 218 ҳазор рубл мешидай. марҳамат, далши видеора тамошо кинен. видео оли давом дора. дӯстони азизам, як мошини фасон да мегзарем. и хеле мошин ку камай мардагуре. нархиш арзоне охи. ҳамин мошино ку мардагуре ҳам 25-30 ҳазор сомон ане ки бародар ай сабабе ки залулай арзонаш фурӯхтесай бо диққат
мара гӯш кунен. Opel Caravan чхеледесен соли баромадаш 1995 солай. Сӯзишвориш газ бензинай бардруи азизам, моториш 1.6 литр, коробка механик, балонош средняй, моториш созай, ҳуҷҷатош буд шидагиай, ҳуҷҷатош тамом шидаги бидарай. Адрес бардру ноҳияи Сантуда да бидай, нарша 21 000 сомон мега. Ина нархора нигаҳ кунем бардруи азиз, 95 солай 21 000 мега. нархиш гарени арзон айна бо нарша интересоват кинен. Я бор мисол бибиненда ами 95 соло ана 28 000 35 000 мега, не ки бародар залулай ана 21 000 мега. касе харидор бошен камтарак арзон мешава. пули уруси қати 128 000 рубл мешидай, $2000 агар хато накунем. хай сомони қати мисол пула метен сомони мегириш мерай дар ноҳияи Сантудай. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, аз куҷо хона замин квартира дар кор аст ки ҷое ки намондесам дар комментария бинависен. хона дар кор набоша просто бинависен ки савдотиҷӣ гапат надорем, инам ка дастгирӣ кунен охи. як комментария бинависен. бародари азиз, хонаи фасон эдесен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, қишлоқи 400 да бидай, раи калон я 50 метр дуртар бидай. 10 сотиқ замин да 7 дар хонаи фасон кардагӣ, ремонтчмиёна об свеч ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам, дарвозаи тинакагӣ задагиай, ошхона баня ҳуҷҷатхона дора, қариби хона да мактаб, балниса, масҷид, ҷамоат наздик бидай. хулосаи хона бардруи азиз ҷои зур дайда. нархша 170 000 сомон мега. 170 000 сомон. бовар кам пул мешид, ҳозир мехаридимаш да. пули уруси қати 1 35 000 рубл мешидай. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам, ана мини сех барои собунбарорӣ. сехи ана мини барои собунбарорӣ бардруи азизам, собунҳои сиёҳ ва сафед ва сирха мебароз, мисол дар сурат ё дар видео мебинен. собунҳои ҷомашӯӣ бардруи азизам, собунҳои ҷомашӯӣ мебарора. дар як рӯз 5000 дона собун мебаровардай. ҳама ҷой аппарат 100%. ай қазоқистон овардагиян, ҳамагӣ бардруи азизам як моҳак кор кардагиай тамом. як моҳак. залулай бардруи азизам, ана адресаш шаҳри Душанбе, нархша 65 000 сомон мега. нигаҳ ка бардруи азизам, 65 000 сомон. касе харидор бошен арзон мешава. ё алишам мешава ба замин ё хона дар шаҳри Ҳисор ё шаҳри Душанбе. хай номерои телефонаш аст, бусол ана бо занг зада маслиҳат мекунем. марда горе ана чизи хуб неки мини сехай, касе ки аюдай корш бироя, марда горе я бизнес тайёрай да. мегирӣ ва корта пеш бурдан мегирӣ. хулоса номерои телефонаш аст, ана WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. инам хеле собун мебарора, чӣ хеле дар сурат мебинен. дӯстони азиз, хеле ки дар аввали видео гуфтам ки квартира камтарай. гуфтам бовар карден охи, ма қасағраи дурӯғу нестам, шеринар ҳами чизе аст конкретниша гуфтесам. ана квартира камтарай бардруи азиз, яъне ки ҳами як квартира бидай. ана адресаш бародарҷоно шаҳри Истиқлолай. шаҳри Истиқлола касе медона дар комментария бинависай. шаҳри Истиқлол ба фикрам ки вилояти Суғдай. сехонага 3 этаж да 72 квадратни метр табошар да бидай. домои пешина хона без ремонт коробка. мумкин хай бардруи азиз суратҳои дарунаш нестай, мумкин ана ремонт надошта боша, без ремонт коробка гуфтагия, хай занг мезанен мепарсен. сехонага нархиш 120 000 сомон. пули уруси қати 730 000 рубл мешидай. хулоса бародари азизам, ина номерои телефонаш, занг зада маълумоти бештара бигирен. подписчикои муҳтарам, агар квартира кофтеса биден, агар квартира камтар монда бошун, ҳамаи шумо пешакӣ бахшиш мепарсам ки квартира камтар мондам. иншоалло шерои нар вабше зиқ нашен, вабше ҳами савдотиҷӣ қатитон боша, умуман зиқ нашен. як рӯз не як рӯз квартираҳои арзона ба қаб мекунен шерои нар. вабше умуман зиқ нашен. ина хонаҳои заминӣ мондам ку хай ҳами хела як рӯз хонаҳои заминӣ бисёрой мекунанд, як рӯз квартира бисёрой мекунанд. барои ҳам бардораҷоно мисол форатон ки видеои мара пропускат накунен, я хел вақт як мо ду мо мисол мегзара видео ана вода занг безанен ба вақт хонаҳошона фурӯхтагиай. барои ҳами бардораҷоно дар
дар ҳамаи видеоам повтор мекунам ки ҳами подписатсияра ҷиқиден, мисол касе то охири видеоро тамошо мекунен, ана подписатсияра ҷиқиден, зангула мебурояд, зангулара дар бологиш монен бардури азизам. Фаҳмиден? Подписатсияра меҷиқен ку ана зангулара дар бологиш монен ва аму як дона лайки бепала ба керзӣ бизанен. рӯз як бародар WhatsApp нависта ки ами лайка ба музаи керзӣ ам хеле қатӣ мезанем мега. хулоса гап то надорум шерои нар, имрӯз камтар ба фикрам настроение буд, кам шӯхӣ кардам, қайтон гап задам. Ягон гапи паст баланд гуфта бошам, шерои нар ана пешакӣ бахшиш мепарсам. ами хеледа хулоса, ами хел ма ами хел гап занида, ами хел омӯхта шудагиам шерои нар. ва бардури азизам ана гапа бугӯй тамошавӣ надора, барое ки камтар настроение зур дорам. худованд ҳамеша настроение ма шумо ҳам хел фасон бошам, хел ҳамеша хирсан бошенда шерои нар. иншоалло ки ҳами саломатитон боша. як рӯз не як рӯз хонаҳои арзонаи канали ҳами савду тиҷӣ ба қаб мекунен. дӯстони азиз, подписатсия кунед, лайка биҷиқен ва касе то охири видеоро қатима чахчах карда тамошо карден, ҳоли иҷаш аёдам биромад. касе то охири видеоро қатима чахчах карда тамошо карден, дар комментария мисли ҳар вақта 5 звезда рамонем. 5 звезда ман мебинам ку гарани хирсан мешам дар ҳами комментариҳо. бардури азиз, то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен, дасти кама набинен. хай бардури азиз, ана иди қурбон бо як бор дига мегӯм тон ки муборак шава. ҳама каса хона биёен. бардури азизам, хай.